салому алайкум дӯстони канали мо. барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва комментария нависед. мо бошем оғоз мекунем. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. дӯстон, каналҳои аслии мо танҳо дар YouTube ва Telegram бо номи Шермардон ҳасту халос. дигар каналҳо сохта мебошанд ва ба мо дахолат надоранд. ҳангоми хариди реклама ва ё дигар ҳамкориҳо эҳтиёт бошед. спонсори видеои имрӯзаи мо корти Тинкофф банк мебошад, ки барои мизоҷон беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардааст. ҳангоми фармоиши корти Тинкофф кормандони банк ба наздатон кортро ройгон оварда медиҳанд ва шумо метавонед ба Тоҷикистон бе комиссия маблағ равон кунед. ва инчунин ҳангоми харид бо корти Тинкофф Black аз мағозаҳо аз 1 то 7% маблағи шумо ба кортатон бармегардад. силка дар зери комментария ҳаст. даромада фармоиш диҳед. SCA 168 ин мусобиқаро ҳар як мухлиси ММА интизор ҳаст. бояд гуфт ки лигаи SCA мусобиқаи навбатии худро 24 декабр дар Москва мегузаронад, ки дар он се варзишгари номоошнои тоҷик аз қабили Фаридун Одилов, Осимхон Раҳмонов ва Анис Ёқубов иштирок мекунанд. аллакай ҳамин якшанбе тамошобобтарин муҳорибаҳо моро интизор аст. барои тамошои эфири ин муҳорибаҳо дар Telegram канали мо ҳатман обуна шавед. силка дар комментария ҳаст. варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов якчанд суханҳои бомавридро дар инстаграмаш навиштааст, ки мо низ тасмим гирифтем пешкашатон намоем. бо гузоштани аксаш дар истораи инстаграмаш чунин навиштааст: як дунёи аҷоиб, якду сум пул меёбанд, роҳи хонаро гум мекунанд, ёрдами кардагира ай барои Аллоҳ мегӯянду муттаҳамат мекунанд. катишон ранги худшон рафтор мекунӣ, намефурашон. айма як насиҳат, қарз бика, гашнамон, бимр дар кор боша, не ки пеши номард сархам нака. ӯ беномус майли ту ҳатто худоро фаромӯш кардагӣ аст. дар ҳақиқат ҳам дӯстон, бисёр суханҳои бомаврид, аммо аҷоибаш дар он аст ки ин суханҳоро Наимов дар умум гуфта бошад ё аз таҷрибаи ҳаёти худаш. дар ҳақиқат ҳам дар ҳаёт инсон метавонад бо чандин намуди инсонҳо дучор шавад. шумо чӣ, ба суханҳои Наимов розӣ ҳастед? Нурулло Алиев пас аз ҷарроҳӣ аллакай ба пой бархеста ва бо кӯмаки мураббиаш Нима Мажарид ба гузарондани машқҳои сабук кӯшиш карда истодааст, ки зудтар барқарор шавад. ҷанговори мо нақша дорад, ки дар давоми 2 моҳ ба ҳолати пештара баргардад. бояд хотиррасон кард, ки 1 моҳ пеш Нурулло дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷарроҳии пойро аз сар гузаронида буд. муҳлати барқароршавӣ пас аз ҷарроҳӣ аз 1.5 то 3 моҳ аст. мо ба барқарорсозии зудтари Нурулло худ бовар дорем ва бозгашташро бесаброна интизор хоҳем шуд. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА. дӯстон, то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.